салом салом истиқлол меравем мо ба футбол дастгирӣ бошад аз мо аз шумо задани гол. дӯстони азиз, мухлисони ашади футболи тоҷик, мо як тӯҳфаи барои Роналдо акаи раҳматилло тайёр кардагем. ҳамин тӯҳфаи моро бояд Роналдо қабул кунад. мо ин қадар раҳи дура чанд километр мешавад ки медонад? қариб 5-6 ҳазор километр мо ба бозии Истиқлол Ал-Наср рафтесем. Роналдо, welcome to Душанбе. Роналдо, ина мо мухлисон мардӣ карда бозии шуморо тамошо мерем, не ки там мардӣ карда Душанбе биё, Тоҷикистон биё. Мо шуморо интизорем. Ака Рӯзибек, он чӣ гуфтан доред? Саломат бошӣ, хайр дастгирӣ аз мо голзанӣ Истиқлол. Ҳама каса Истиқлол дастгирӣ мекунем? бале ба пеш. Истиқлол мо аз шумо боварии комил дорем. Шермардони майдонзеби тоҷик. Истиқлол ба пеш. Истиқлол ба пеш, Тоҷикистон ба пеш, мухлисо ба пеш. Сад офарин мухлисон. Хуш омадед ба майдон. Мо аз шумо розием барои дастгиритон. Истиқлол ба пеш. дӯстони азиз, биёед ҳамакаса сарҷамъ шуда клуби ватании худро Истиқлоли Душанберо, Истиқлоли Тоҷикистонро якҷоя дастгирӣ мекунем. Ба маълумоти ҳамаи шумо мухлисони ашади футболи тоҷик мерасонем ки дар кадом гӯшаи канори Тоҷикистон дунё бошен, биёед ҳамакаса тими дӯстдоштаи худро Истиқлолро якҷоя дастгирӣ кунем. бо худо хоҳад мо порча порча партофтан мегирем бо наворои нав ба нав. Рӯзи дуюм ая футбол? бале, рӯзи дуюм соати 9 шаб бо вақти Арабистон, ба вақти Тоҷикистон 11 шаб. Мо ба Арабистон рафтестем? бале, мо сафари мо ба Арабистон ба дастгирии клуби футболи Истиқлоли Тоҷикистон. дӯстони азиз, ба шумо билетҳои арзон дар кор аст. ба авиакассаи Шаҳноза занг занед. марҳамат, рақамҳои WhatsApp. но гуфта намонад билетҳо арзон ва боваринок аст.